Ассалому алейкум тамошобинони азиз, бори дигар хушомадед ба видеои имрӯза. Ҳозир анами намуд пилагиёра мехом нишон диҳам. Паплинои пилагии туркира 700 сомонаи 3 метрш, яъне як либосаш 700 сомонияй. Бисёрам рангои хушрӯ дора, сангчӯҳошонам тозаяй ва интихобаш хеле зиёдай. Гулошон гуногунай аҳамиятиет. Хулос дӯстони азиз, ин видеорам аз корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагим. Агар чунин имконият доред, метавонед омада аз наздик бо худтон бинед. 480 сомон анаи намудшай як либосаш. Иноям ҳамаш туркиянд. Чӣ хеле ки дида истодаед, и дуконе ки ма ба навор гирифтагим ҳама материалош туркиянд. Баъд бо ҳаст аз анаи намудо. Ин намудо ҳозир санги зиёдаш ҳаст, 500 сомон як либосаш. Пештарак буд 400 сомон санги камаш. Ҳозир ваё нестанд ва фақат анамин намуд ваёш ҳастай. 350 сом буд даже анамин санги камаш. Ҳозир ёш бошад 500 сомонияй. Бисёр хушрӯ рафтестай амин намуд паплин. Ира намеги паплинай, айдур меги комбахтай. Нусхаи комбахтияй. Турки тоза. Марҳамат агар дар кор бошад, доставка дорем. тамошобинони азиз, видеои мо аз чӣ сабаб кӯтоҳ шудагиай? Аз сабаби интернет кам будан. Албатта ки интизор бошед, дар намин моҳҳои оянда нағз меша ҳамаш. 370 сомони анаи намуд паплинои дизайнерский. Нигоҳ кунед, иноям туркиянд.